Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. Умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед, сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худо созим хубем. чӣ ҳол доред дар ин гармиёи тобистон? раҳмат барои дастгириётон, раҳмат барои комментариҳои хубтон. Касе ки нав ба канали мо обуна шудаед, хуш омадед. Касе ки видеои моро тамошо мекунад, ҳатман ки лайк монед, комментария бинависед, дастгириро фаромӯш накунед, ҳатман ки подписатсия кунед. Бисёр одамон намедонанд подписатсияро, анаму ҷое ки сурхака амуро биҷиқед, ранги хокистарранг мешавад, анавай мешавад подписатсия. Баъд зангулачаша агар биҷиқед, чӣ видеои мо партофтем, ҳатман ки якум шумо метавонед дида. Чӣ хеле ки шумо дидестед, иҷа раҳама видео кадестам. мо хонаи апам меҳмонӣ рафтестем. Апаи мам мо 2 сол шуд омадагимона. Апаи мам ҳами қариб 2 сол мешава ҳамиҷадай, неки ма якум бор хонааш рафтестам. Хонаш часни домай, хали хонаи заминияй, этаж нестай. Барои аму аз шаҳри мо иқа дуртар ки ҳастай, нарафтагӣ будем. Ана аку гудако ки каникуланд, меравем, аку бисёр наместем, як рӯза ҳам барои шашлик кунӣ меравем. Хонааш ки заминияй, барои вай шашлик кунӣ меравем. иҷа бениҳоят ҳами ҳаво аври хеле хушрӯтофтак дар назарам. Барои вай шумодам кам видео кардам. ва касоне ки мехоҳанд дар компанияи Фаберлик кор кардан, ҳамроҳи мо, марҳамат, номеро дар болои экран ҳатман ки нависед. Шуморо регистратсия мекунем ва корро меомӯзонем. ва дар иҷа боша аллакай мо бегаҳ расидем. мо хумон баъди абед биромадагӣ будем, чӣ хеле ки гуфтум раҳ дур буд, бегаҳ расидем. Баъд саҳарида хестум, анами хел видеокуниро сар кардам, камтара ки гуфтум заминошо видео кунам. иҷа гулакҳои апам коридагӣ, гулакҳош ина иқаш шукуфтеста, иқаш аку мешукуфанд, ана мехеле. Беҳад хонаи заминӣ беҳад хуб, барое ки ҳам кушод, гудако беҳад бозӣ карданд, хурсандӣ карданд. Фариза қати элиф дар як ҷо нашитиянд, ваям гудакҳои чениями дора бозӣ карданд. Шавда инами хеле якта хорпуштак дуромада буд. Мо ҷайра мегем, бо гудакҳо ёжик мегӯянд. Нем хеле дуромада буд, биқапша гуфтак, папашон қапидак, бо сев додиянша, инами сева камтарак хӯрда, ина иҷада боша ҳои кадемша ки бирава. Заминша ав тарафи қа видео кардум, бо и тараф гузаштум. Барое ки ҳами қариб субҳ дамидан борон сар кардагӣ буд, камтар борон задагӣ буд. ини алафот таранд, инами хеле сабза, ҷои сабза, инаи ҷугориҳошам баланд шуда, инаи дарахторам нав корида, дарахтои гелосак, некем бо бастиянд, инам хеле пухтиянд. Қизиқум кард, завқум кард. Баъд ма видео кардам, гуфтам ки амин дӯстои азизи мо ҳам камтараки тамошо кунанд. иҷада боша инаи красни смородинай, мардак як ҷо кор рафтагӣ буд, аямуҷо якта банкҳо вардагӣ буд, ранги ангуре ки нав мепазад, туршак, анам хеле буд. иҷа боша инаи дар як гармхонача кардагӣ, дар иҷа бодрингош рез кардагӣ, аями заминош чинда хӯрдем. чӣ хеле ки ҳами сабзавота, ягон маҳсулота айдори замин мекани мехӯри, бо маззаш дигар, беҳад ба мазза бодрингош. Аву субҳ тар буд, бо аи тараф гузаштум, алафош камтараки баланд буд, тар буд. Барои вай аи тараф гузаштум, гуфтум бирам бодрингоро пештар нишон бидем. ина иҷа картошкаош, лӯбиё, баъд и чиёш нав рез кардестай. ҳами мо рафтем расидем чиндан, як косача бигем, косачаи калонтар чинда буданд, бо ина рез кардагиай майда хай насибуш куна, банка маҳкам мекуна, беҳад хуб. ай замини худут боша, ба маззаи беминнатак. инами хеле дӯстони азизу меҳрубон, кӯдако кати рафтем, беҳад хурсанд шудагӣ буданд, оилавӣ рафтем ва дар абед бошад шашликӣ кардем. ина иҷа алова дар гирондиянд, якум тахта кати, баъд ҳамо угл партофтанд. иҷа боша шашликмон, ай мурғу ай гӯспандӣ карданд. инами мурға беҳад мо чӣ хеле ки ай пеш медонед, мурғиро нағз мебинем.
инам хеле иҷода боша мардак тайёр кардеста иёра аллакайна якташ пухт як хеле як порсуш дуюмуш уҷо тайёр кардагием ҳоли мемонанд бо дуюмша ами ду сеткай айё мегирему бо уоша монда лекин ма ҳами якташа видео кардум тамом барое ки бисёр одамо мекунанд. инам хеле аллакай пухтай беҳад бамазза беҳад хуб. дар инҷо боша влога ба поён мерасонем то влог оянда дар паноҳи худо бошад. худованд нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз.